адои хизмат дар сафи артиши миллӣ на танҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ, балки мояи ифтихор ва шарафи бузург буда, мактаби ҷасорату матонат, дӯстиву рафоқат ва худогоҳиву меҳанпарастӣ ба шумор меравад. Дар шаҳри Бохтар чорабинии сиёсии фарҳангии рӯзи даъватшаванда дар фазои сулҳу оромӣ оғоз гардид, ки навазкарон шиёру парчам дар даст дар майдони ҷашнгоҳ иштирок намуданд. дар воқеъ шароити арзанда ва бедор намудани ҳисси меҳанпарастӣ дар ниҳоди ҷавонон, ҷалби онҳо ба хизмати ҳарбӣ ва дуруст ба роҳ мондани корҳои тарғиботӣ далели он аст, ки имрӯз ҷавонони худогоҳу хештаншинос ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста, қарзи хешро баҳри ҳимояи марзи давлатӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ софдилона адо намуда истоданд. ҳамин тавр дар рӯзи даъватшаванда дар майдони ҷашнгоҳ масъулини шаҳр роҳбарони ҳифзи ҳуқуқ, навазкарон ва модарони онҳо иштирок намуданд. зимни суханронӣ иброз карда шуд, ки ҷавонони шуҷоъ ва далери шаҳри Бохтар даъвати тирамоҳиро дар рӯзи аввал ва пеш аз муҳлат ҷамъбаст намуданд ва ба хизмати содиқона ба ватан раҳсипор мегарданд. дар ҳамин асно ба як зумра ҷавонони навдаъватшаванда, ки ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайвастанд, шаҳодатномаи ронандагӣ ва ба падару модарони онҳо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар тақдим карда шуд. дар анҷом барномаи фарҳангии аҳли ҳунари шаҳр, ки иборат аз таронаву сурудҳои ватандорӣ буд, барои болидароҳии иштирокдорон пешниҳод карда шуд. тибқи иттилои масъулин дар рӯзи аввал нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ дар шаҳри Леваканд 100% иҷро гардид. ҷавонони шаҳри Леваканд бо ифтихор изҳор намуданд, ки хизмати ҳарбиро қарзи мардонагӣ ва сипари боэътимоди ватан медонанд. шароит дар қисмҳои низомӣ дар замони соҳибистиқлолӣ рӯ ба беҳбудӣ ниҳода, ҷавонон метавонанд дар ин мактаби мардонагӣ таҷриба андӯхта, ҳамчун ҳомии далеру шуҷоъ барои суботу амнияти кишвар саҳм гузоранд. таъкид гардид, ки сулҳу оромӣ ва ваҳдати сартосарӣ аз фаъолияти устувори артиши миллӣ вобаста аст. дар ин рӯз 50 ҷавони даъватшаванда баъди гузаштан аз курсҳои омӯзишӣ соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ гардиданд, ки ҳамчун ҷавони соҳибкасб метавонанд дар қисмҳои низомӣ мувофиқи ихтисос хизмат намоянд. ҷавонони синни даъватӣ бо рӯҳияи болида ва эҳсоси масъулият иброз доштанд, ки омодаанд марзу буми кишвари азизро мардонавор ҳифз намоянд. чорабинии идонаи рӯзи даъватшаванда дар шаҳри Леваканд бо суруду оҳангҳои ватандӯстона анҷом ёфт. дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷавонони зиёди хештаншиноси ноҳияи Данғара бо амри дил барои иҷрои қарзи шаҳрвандии худ ба назди комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда, ризояти худро барои шомил шудан ба артиши миллӣ баён доштанд. зеро хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандӣ ҳар як ҷавонмарди бонангу номус ба ҳисоб рафта, таъмини амнияти марзу буми кишвар, зиндагии осоиштаи мардум аз хизмати содиқона ва ҳушёрию чолокӣ афсарону сарбозон вобастагӣ дорад. натиҷаи масъулияти баланди ҷавонони даъватӣ буд, ки ноҳияи Данғара дар рӯзи аввал нақшаи пешбинишударо ба пуррагӣ иҷро намуд. зиёда аз 250 нафар муҳофизони ояндаи ватан бо ҳисси баланди хештаншиносию меҳанпарастӣ бо хондани сурудҳои ватандӯстона роҳ ҷониби макони баргузории чорабинӣ гирифтанд. ба хотири гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар қисми низомии ноҳияи Данғара чорабинии тантанави доир гардид, ки дар он масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони ташкилоту муассиса, волидайни даъватшавандагон ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия ҷамъ омада буданд. масъулин иброз доштанд, ки ҷавонони мо бояд ҳимоятгари манфиатҳои миллӣ бошанд, чунки ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиави он вазифаи муқаддаси ҳар фарди ватандӯст мебошад. ҳамчунин сарбозони оянда ва волидони онҳо бо як самимияти том нисбати ҳифзи марзу буми ватан назди ҳозирин баромад намуда иброз доштанд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ, ки тамоми шароитҳо баҳри хизмати ҳамаҷонибаи сарбозону афсарон дар қисмҳои низомӣ фароҳам оварда шудааст, бояд ҳар як ҷавони ватандӯст баҳри иҷрои саривақтӣ қарзи шаҳрвандии хеш бечуну чаро ҳозир гардад. хизмат ба ватан модар ин вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ватандӯст ва меҳанпараст ба ҳисоб меравад. мувофиқи моддаи 43 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳким истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. дар баробари ин ман низ моҳияти ин меъёрро ба инобат гирифта, имрӯз баъд аз хатми донишгоҳ барои адои қарзи шаҳрвандии худ равона ҳастам. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатмӣ буда,
аз худ далерию шуҷоат ва мардонагиро боқӣ мегузоранд. Ман дар дарсҳои омодагии дифои ҳарбӣ аз қабили дуруст қадам задан ва ба қисмҳо ҷудо намудани силоҳҳоро аз худ намудам ва фикр мекунам, ки ин ба ман дар рафти хизмат осонӣ меорад. гуфта шуд ки давоми солҳои охир садҳо нафар ҷавонони ноҳияи Данғара дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар сарбаландона хизмати модар ватанро адо намуда бо чолокиву ҳушёрии хеш дар ҳифзи марзу буми меҳан ҳиссаи муносиб гузоштанд. ҳамчунин зикр гардид ки дар раванди тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ баҳри баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва иштироки бечуну чарои ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ баробари дигар бахшҳои марбута ҳамчунин аҳли ҷомеа ва падару модарон нақши муҳим доранд. сипас ба муносибати гусели навазкарон ба хизмати модарватан ҷиҳати рӯҳбаландии эшон аз ҷониби ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби консертӣ иборат аз суруду таронаҳои тараннумгари меҳру садоқат ба ватан манзури иштирокчиёни чорабинӣ гардонида шуд. ҷавонони ноҳияи дӯстӣ низ бо ифтихори волои ватандорӣ, муҳаббату садоқати бепоён ба Тоҷикистони азиз ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шуда, аз мактаби шуҷоату диловарӣ гузашта, қарзи фарзандию ҷавонмардии худро дар назди ватанмодар адо менамоянд. дар рӯзи аввали даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар ноҳия нақшаи сафарбаркунӣ пурра иҷро гардида, ҷавонони ноҳия ки бо майлу рағбати беандоза барои хизмат ба ватан омода буданд, сафарбар гардиданд. пас аз роҳпаймоӣ дар сайни қасри фарҳанги ноҳия чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. нахуст масъулини ноҳия суханронӣ намуда иброз доштанд, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ нишони ҷавонмардӣ ва шуҷоату қавииродагии ҳар фарди худшиносу ватандӯст буда, иҷрои ин рисолат ифтихору сарфарозии ҳар соҳибватанро бозгӯӣ мекунад. дар идома баҳри ҳавасмандгардонии навазкарон ба онҳо шаҳодатномаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва ҳуҷҷати ронандагӣ тақдим намуданд. навазкарону иштирокдорони чорабинӣ зери суруду таронаҳои ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳияи дӯстӣ аҳлона бо ҳам хушию хурсандӣ мекарданд. ҳамчунин дар ин рӯз барои навазкарон аз ҷониби комиссарияти ҳарбии ноҳия дастархони идона ороста шуд. дар ноҳияи овон низ ба муносибати рӯзи даъватшаванда таҳти унвони хизмати модар-ватанро бо дилу ҷон мекунем чорабинии пуршукӯҳи ҷашнӣ доир карда шуд. зимни суханрониҳо барои тарбият намудани чунин ҷавонони бо масъулияту ватандӯст, ки баҳри адои қарзи фарзандии худ назди давлату миллат сари вақт барои хизмат ҳозир шудаанд, ба волидайни даъватшудагон изҳори миннатдорӣ карда шуд. дар ин ҳамоиши сатҳи баланд, ки дар назди комиссарияти ҳарбии ноҳия доир карда шуд, чун анъанаи нек аз ҷониби модарони даъватшудагон маросими номгазон доир гашта ба 240 навазкар, ки курси семоҳаи ронандагиро аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ ройгон таҳсил намуда буданд, шаҳодатномаҳо тақдим гардид. ҳамзамон дар ин рӯз бо иштироки даъватшавандагон аз назди комиссарияти ҳарбии ноҳия то майдони марказӣ раҳпаймоии идона ташкилу баргузор карда шуд. навазкарон бо як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, ифтихор аз ватану ватандорӣ ва адои қарзи фарзандӣ бо замзамаи шиорҳои ватандӯстона ба майдони марказӣ раҳсипор гардиданд. дар ин чорабинӣ низ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Овон баромад намуда таъкид доштанд, ки бо шарофати соҳибистиқлолии ватани маҳбубамон давлати мо соҳиби артиши миллӣ ва нерӯҳои низомии пуриқтидор гардид, ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи кишвар такягоҳи давлат ва сипари миллат, кафили амнияту осоиш, сулҳу субот, ҳифзи истиқлолият ва марзу буми тоҷикистони азиз мебошад. дар қисмати охири чорабинӣ барномаи фарҳангӣ манзури иштирокдорон карда шуд, ки шукӯҳ ва шаҳомати рӯзи даъватшавандаро боз ҳам рангинтар намуд. дар саҳни майдони парчами ноҳияи Хуросон ба хотири ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат маъракаи тантанавӣ доир гардид, ки дар он ҷавонони диловару шуҷои ватан аз ҷамоату шаҳракҳои ноҳия ба сафи артиш гуселонида шуданд. зимни баромади масъулин иброз гардид, ки ҷавонони мо бояд ҳимоятгари манфиатҳои миллӣ бошанд, зеро ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлол, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як фарди ватандӯст мебошад. дар маросим сарбозони оянда ва волидайни онҳо бо самимияти хоса нисбат ба ҳифзи марзу буми ватан сухан гуфтанд. ноҳияи Хуросон нақшаи даъвати ҳарбиро дар рӯзи нахустин пурра иҷро намуд. давоми солҳои охир садҳо ҷавони ноҳия дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ сарбаландона хизмати модар ватанро адо намуда, бо чолокиву ҳушёрӣ дар ҳифзи марзу буми меҳан ҳиссаи муносиб гузоштааст. дар вазъияти тантанавӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия
ноҳияи Хуросон ба сарбозони навдаватшуда шаҳодатномаи ронандагӣ супорида шуд. дар Фарҷом аз ҷониби аҳли ҳунари ноҳия барномаи рангини фарҳангӣ пешкаши иштирокдорони чорабинӣ карда шуд. дар ноҳияи баландкӯҳи балҷувон низ чун дигар минтақаҳои кишвар рӯзи гусели ҷавонони даъватшуда ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар фазои идона ва бо ташкили роҳпаймоии ҷашнӣ истиқбол карда шуд. дар чунин сатҳ бо шукӯҳи идона истиқболи рӯзи гусели даъватшудагон ба сафи артиши миллӣ бо ҳамовозии тамоми қишри ҷомеа аз дарки эҳсоси баланди ватандӯстии сокинон башорат медиҳад. зимни ҷамъомади тантанавӣ ба муносибати оғози мавсими тирамоҳии сафарбарии ҷавонони синни хизматӣ баҳри адои қарзи шаҳрвандӣ баромадкунандагон изҳор доштанд ки бо ташаббуси сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон тоҷикистони соҳиби истиқлол соҳиби артиши миллӣ гардид ва токунун инфрасохтори қисмҳои ҳарбӣ беҳтар ва шароити хизмат барои сарбозону афсарон ба таври шоиста беҳбуд ёфтааст. ҳамзамон ба як зумра фаъолон кормандони сохторҳои гуногуни сатҳи ноҳиявӣ барои саҳми арзанда гузоштан дар амалисозии ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ва дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани чорабиниҳои маърифатӣ ватандӯстона дар байни аҳолӣ сипоснома тақдим карда шуд. дар ин радиф ҷавонони навдаватшуда низ барои пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ва ҷиҳати ҳавасмандгардонӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар идомаи чорабинӣ ҷашнӣ яке аз суннату оинҳои неки деринаи мардуми тоҷик русуми ноншиканон ҳамчун рамзи хушҳоливу садоқатмандӣ иҷро гардид. пешниҳоди барномаи рангини фарҳангӣ аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бо хушҳоливу фараҳмандии беинтиҳо дар фазои дӯстона ва бо шукргузорӣ аз дастовардҳои истиқлоли кишвар шукӯҳи идонаро шаҳомати бештар зам намуда анҷомбахши чорабинии ҷашнӣ гардид. чорабинии гусели навазкарон дар ноҳияи Ховалинг низ дар сатҳи баланд ташкилу баргузор гардид ки дар он ҷавонони даъватшуда волидони онҳо ва кормандони касбу кори гуногун иштирок карданд. баъд аз хатми донишгоҳ бо даъвати комиссарияти ҳарбӣ ва комиссарияти ҳарбии ноҳияи Ховалинг ҳозир шудам. қатори дигар ҷавонмардҳо мехоҳам ки хидмати ватан моданро адо намоянд. имрӯз бошад ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар мешаванд. ҳамасола аз ҳисоби ҷавонони ҷасуру ватандӯст сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар пурра гардида ҷавонон бо ифодаи садоқату вафодорӣ ба марзубуми кишвар муқаддасоти давлат арзишҳои миллӣ ва сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат генерали артиш муҳтарам эмомалираҳмон савганди ҳарбӣ ёд мекунанд. хизмат намудан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон васияи аввалин дараҷаи ҳар як ҷавонмарди худогоҳ буда барои мо ҷавонон мактаби обутоби ҷисмонӣ ва маънавӣ мебошад. мо ҷавонронро зарур аст ки ватани худро чун модари азизамон дӯст дошта онро чун гаҳварак чашм ҳифз намоем. дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби занону бонувони ноҳия маросими нонгазон ташкил карда шуд ки ин тадбир шодию нишоти навазкаронро боз ҳам дучанд намуд. дар идома ба чанд нафар навдаватшудагон ки ба курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ ва касбомӯзӣ ҷалб гардида буданд шаҳодатномаҳо супорида шуд. барномаи рангини фарҳангӣ ки аз қисматҳои ниҳоии чорабинӣ маҳсуб меёфт хотири иштирокчиёнро болида гардонид. ҷавонони бонангу номуси шаҳри норак дар рӯзи аввали даъватшаванда ба комиссарияти ҳарбии шаҳри норак саривақт ҳозир шуда бо ин амалашон садоқат ба ватанро исбот намуданд. ба ин хотир аз назди бинои комиссарияти ҳарбии шаҳри норак то бинои қасри фарҳанг ки макони асосии баргузории чорабинии ҳарбии сиёсӣ рӯзи даъватшаванда интихоб гардида буд роҳпаймоӣ доир шуд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри норак зимни баромади худ таъкид намуд ки имрӯз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар дар тамоми қисмҳои низомӣ барои адои хизмати ҳарбӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар қисмати дигари чорабинӣ чун анъана маросими нонгазон доир карда шуд ки дар он модарони шаҳри норак фаъолона ширкат намуданд. сипас аз ҷониби кормандони бахши фарҳанги шаҳр барои болидахотирии даъватшавандагон ва дигар сокинон барномаи консертӣ доир карда шуд ки ҷолибу хотирмон буд. ҳамин тариқ нақшаи даъвати тирамоҳӣ дар шаҳри норак дар рӯзи аввал 100% иҷро гардид ки аз фаъолияти босамари сохторҳои марбута ва дарки баланди масъулияти ватандории сокинони шаҳри нурофарон далолат медиҳад.